Духтарако, ирӯз рӯзи шашлик тайёркунӣ будаина. Шашлик тайёркунӣ дар мангал. Бо дальши наварда шашлик тайёркунӣ дар хона, домашние условия. Ҳардушам метонам. Ҳардушам ёд гирифтагиам. Духтарако, видеои мондагим да намедонам охираш чӣ ба безаписай ҳамин ҷои интересниш наомадай. Худованд розӣ набудайда. Ва дальши навора гӯш кунед. Ака ягон бор дар печкама алов кардагӣ набудам. Қолина партофтум. Хай ҳамаи гирди атрофш тоза. Чӣ хеле бо приятно мешавад вақти ҳамаи ҷо тозаак бошад. Бо якта фанери калон овардем дар таги печка мондем. Ма ягон бор алов кардагӣ набудам дар печка. Баъд уже пагаҳо шидак гуфтанд ки хокистари печкаро бигир ҷо бимон барои обеда тайёрӣ кунед да. Агар ҳаво хунук мешид обеда мешитанд. Агар ҳаво более-менее мешид аммо вайда мешитанд. Хонаи майдада мешитанд. Автовак рӯпарӯи авто. Баъд карочи ман якум бор ака хокистар гирифтам духтаро. Хокистар оказывается хокистари ҷӯш буд, кӯмир дохтагӣ. Бӯи кӯмир, ака бӯи кӯмира худтон бифаҳмед. Бовар кунед беақл набошӣ. Ту нахоҳ хокистари ҷӯша бигирӣ. Хокистари ҷӯша гирифтам, ҳамхел бӯи кӯмир зад. бовар мекунед ҳамхели полни нафасам гашт. Яъне худма вообще бигем ки худма беҳаракат истодам, вид подавать накардам. Полни ҳамхел нафас маҳкам шид. Сразу биромадам уже ай ҳамун рӯз бигем ки камтар хиёл мекардам. Уже аҳамият надодам. Хиёл мекардам ки камтар уже хнукида мебиромадам, нафасам маҳкам мешид. Оказывается ҳамин бӯи кӯмир сахт мана залал расонд. Ай ҳамин сабаб бози астма шидагиам. Ака намедонам, может ай ҳамон хай может ман муроҷиат мекардам мози намешидам. Уже астма хронически дорам. Камтар намхали вай шавам, нафасам маҳкам мешавад. Хай бигем одамизод дар зиндагӣ ҳама кора ёд мегирад. Ҳамин ки шурӯъ мекардай, ҳамаи кора ёд мегирифтай. Баъд рости гап аловкуниро пурсидам. Гуфтанд ки хай ёдам доданд. Гуфтанд ки инамхел мекунӣ чӯра ҳамаша мечинӣ, баъд ай так тола мемонӣ. Бин ки тутада дуд биромадаистай бидон ки алов часпидагиай. Ака баъд ман якум бор алов кардам. Не ки ман як хатогӣ кардам ки ҳамон чанд қад чӯи овардам, ҳамаямро мондам ки анде гирди печкада лишни чӯ набеста. Ҳамхели характер дорам да. Гирифтам ҳамаи чӯро мондаму гуфтанд хай алова гирён кун, ози уже хона медроем. Баъд қарабоёи ҳамин чанд қарабое ки дар болои печка мебурдай, ҳамонро бояд пур мекардай, меовардай, мемондай. Ман ҳамаро пур кардам, овардам, мондаму алова гирён кардам. Ва фирзад рафтам айдами корам. Дидам биромадам ки ай тута дуд биромадаистай. Гуфтам всё уже алови ман часпидай. Ва рафтам айдами инами салаткунива айдами бо кори дигам шидам. Оказывается алови ман начаспидай. Мардум уже ови тора пурсидаистанд, медроянд печка хунук, алов нест. Дига хушдоманам я алова гирён кардан натонистай, ба як тат метонистагид накардин. Ҷанг кардак. Баъд бигем чун гирён кардан ҳамаи чӯбора бироварданд. Хеле намекунанд. И ҳамаи чӯра мемонӣ намешавад, хеле кам мемонӣ, баъд часпид мондан мегирӣ. Ҳама гуфтам охи ман гуфтам дар печка лишни набеста. Ва хандиданд, хай ҳеҷ нагуфтанд. Хулоса аловкунирам ёд гирифтам духтаро. Ҳамин одамизод намемурдай, ҳамаи кора ёд мегирифтай. Ман девона ҳамин ҳеҷ бинаган ки ҳеҷ кора наметонам, ҳамин кори наметонистагиро ҳо метонам мегуфтам. бовар кунед. Мо агарот надоштем, кори агаротам ёд гирифтам. Ҳамаи кора мисол ёд гирифтам дар зиндагӣ. нон пухта наметонистам, ёд гирифтам.
بعد говҷӯширам ёд гирифтам ҳамонҷо даха якум бора ки говҷӯшӣ вообще смешно буд. Ва оказывается гова чӯча мешӯштай, баъд меҷӯшидай. Ма якум бора ки ҳама кори агарод мерафтан охи. Мисол баъд хона дама тоқа мемондум қати хиштоманам. Баъд хиштоман ма гуфтум ки уже шом шидиста буд, вақти говҷӯшӣ шидиста буд. Гуфтум гова буҷӯшум. Гуфт ки метонӣ? Гуфтум ҳо. Агар наметонистӣ май қавро метонистӣ бугӯ. Қавр ҳамин наметонӣ ки ҷӯҳо мегӣ. Баъд рафтам хай тарсу буд. Говои зотии калон будан. Тарсида ура дар пеш мемонӣ ба меҷӯшӣ. Гови калоне буд ки аллакай дур истодум, ба зур хай ҷӯшидум. Баъд уже бурдум каструлкаро бо айхолӣ шир меполӣ, айхолӣ полидум, бурдум каструлкаро дар ҷош мондум. Ака хурсанд шидим ки ман гова ҷӯшидум. Баъд уже одамои ака деҳқон омадан. Баъд зани ҳеварам ин кора мекард. Хеле ака ба дав сатилҷа гирифтанӣ пеши гов рафтанӣ буд. Кани гуфт. Гуфтум ман гова ҷӯшидум. Ай ҷӯшидӣ? Гуфтум ҳо. Баъд омад каструлкаро дид ки и қакшид дар мукуни каструлка. Букашид, гуфт ки и бӯи вай мекунад. Бӯи гиҳи гов мекунад. Ту чӯчӯша нашӯштӣ? Гуфтум не вай чӯчӯша мешӯй? Гуфт ҳо. ҳамун шири ҷӯшондагӣ маро обратно бурдан дар пишти хона об мегзара, ҳамун обро рехтанаш. Ха бигем ки аи интиҳом нагзаштам. Так что духтаро дигар баъд оста ёд гирифтам. Мисол рӯзое мешид меҷӯшидум. Мисол агар зани ҳеварам намешид, рӯзои вай буд хай намеҷӯшидум. Инам хеле дар ҳаёт бисёр корҳои гузарондагим ки наметонистам. Як рӯз маърака кардан, гӯсфанд куштан. Ҳамин корое ки мисол зани ҳеварам мекард, вай набуда маъракада. Баъд ман худмам калаву почаро беҳад нағз медидум. Вақти меҷӯшондиша беҳад нағз медидум. Хай то мисол шохоша шикастана дар ёдам ҳастай кадоме буд ки ёрдамам дод. Шохоша шикастан. Оказывается вай даҳаншам дандоноша меҷағондай мегирифтай. Ман хелиша накардам рости гап. Ҳамин метонам да гуфтам. Шӯштум, тозааш кардам, дар дуруи каструлка мондум ҷӯшида. Хай баъд бегарда гуфтанд тайёр шудай. Гуфтум ҳо. Гирифтум бурдум. Мегӯянд ки забонша бурорем, дандонои гӯсфанд дар даҳаншай. Хеле ира ту нашикастӣ? Гуфтум не, ира мешиканам. Гуфт ҳо. Баъд чӣ бар як каса напурсидӣ? Хандидану гуфтанд келини душанбегӣ ина калара қати дандонош ҷӯшондай. Бовар кунед хай як комедия шуд бигем да. Ҳамаи хона хандиданд ки хелира мешида ина. Что делаешь? Хай зиндагӣ. Инҷа духтарчаи ман уже ты рисуешь? хов дора. Ман дар инҷа аялам корома кардистам. Аиша? Аиш, что ты делаешь? Что? Что? Ай где Нини? Кани Нини Аиша нест, ты уже калон шиди. Да где Нини Аиша? Кани? Нет, ты калон, ты Нини нести. Ки мега ты Нини? Ки мега Нини? Мама лябхы баблем аля. О, мама лябхы брем аля.
Ты, короче, не хочешь рисовать, да? Да. Что ты натворила? И что здесь делаете вы? Может кто-нибудь объяснить, что происходит?